لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, давоми влоге ки мо дар танбов будем дӯстони азиз, якум влог мон камтар дароз шуда буд, барои ҳавай ман дута влогш кардам. Ина иҷа мо меҳмонхонае ки мо рафтем, ҳавай тамошобинони азиз 1,500 додем, 1 суткашда 1,500, лекин мо шаб наистодем. ями коромон бучиду хеста хона омадем. тамошобинони азиз, ами хеле якта комнатаву як диван дошта бигем, ванаву ҳама чизош ҳамон дури хонада. хӯрдани ҳама чизоро худат мебиёри. хайр оби ҷӯш омадаги то кайҷа метиян. тамом. тамошобинони азиз, меҳмонхонара камтаракам боша шумода абзор карда нишон додам дӯстони азиз. вақте ки саҳар меҳмонхона омадем, ба дуруни бозоро бугем тамошо карда омадем, духтарам ҳами сумкачара дида ку маҳқул кард барои мактаб гирифтемша. нархҳои либосаи ҷа арзону, лекин хӯрокаш беҳад қимат. ранги ам Москва дажай Москва дам қиматтар. меҳмонхонара хайнами хелео қак вау нестаю меша хайми простояк. иҷа хҷам хед бигем шаҳр калон нестай, шаҳр меша район меша ҷа намедонам. калонам нест, майда ҳагами районча. дар ҷа боша тамошобинони азиз, камтарак барои субҳона хӯрок гирифтем, бигем дута ҳандалак гирифтем ба як-ду чиз дигар, барои ки мо соати 5 поезд фуромадем, ягон чи нахӯрдем. субҳона мекунему, баъдан камтар дам мегирем, айдими коромон мешем. тамошобинони азиз, влоге ки пеш аз и партофтаги будем танбов рафтан монда, ҳамҷа бисёр саволо шуд ки шавҳари шумо гражданствора харидагия. шавҳари ман гражданствора харидагӣ нест дӯстони азиз. тамошобинони азиз, шавҳари ман худчон ҳама ҷода дав кардагиам, бепосредник бигем гражданствора гирифтагиам. вақте ки шавҳари ман чанд сол пеш дар ҳамин Москва кор мекардан, вай буд патент набудако, вай будак разрешение на работа буд. разрешение на работа як сола мекади 35,000 буд, 32,000 буд, намедонам. як солда ҳамон қатӣ мегашти. баъдан ки патент буромадак, баъд мо қати шавҳарам дакаса маслиҳат кардем ки биё гражданство да супоре гуфтум. вай патент қатӣ қин меша. ҳар моҳ пули патент, квартира як хчон кор мекунам, тоқа ман хонашин кор намекунам. баъдан шавҳарам розӣ шудану гуфтан хай майли вай мекунам, гражданство месупорам, чем ҳар моҳ пули патент супоридана. бо як сол мегзара патент буд меша, бой сари нав давудав патент гириям беҳад қинай, очира давудавш ҳама хел қинай. баъдан вай кадам якта шуносмон буд танбовда, ҳавай камтар ҳамун занак маслиҳат додан шавҳарамда ки куҷо равем, чӣ кор кунед. ҳамиқа тамом ҳамун одам камтар ҳамиқа дастгирӣ кардан, маслиҳат доданшон. баъд шавҳарам рафтан танбовда ҷои гражданство супоридан дуромадан ва ё гуфтан якум патент мекунӣ, баъдан РВП мегирӣ. патента кардан шавҳари ман дар танбов 3 моҳ да РВП шона гирифтан, амун паспорти загранда якта печат мезанан РВП. баъди 3 моҳ бо вай кадан ждат кадан, аму кабута гирифтан да вид на жительство че ҳамуша охе кабут ма мегум руш кабута кайку барои авай. баъди 3 моҳ шудак кабута гирифтан, кабучона гирифтану баъд да амуҷа маслиҳат доданшон ки шумо мисол забони русия нағз медоне, равен забони русӣ экзамен супоре, дарав паспорта мегирен. агар ихе бести ждат кунӣ 5 сол да мисол аммо вид на қатӣ мегарди то 5 сола ба этап баъд очирати муя мегири паспорта бигем. ҳами хеле ба фикр макун. шавҳари ма 5 сол ждат накардам, бигем кай очират мераса гражданствора гирифтанда, намедонам, ба фикрам ҳами хелай. ино рафтану аммо кабута гирифтан виднара рафтан дарав экзаменда очират гирифтан ки экзамен супорам. баъди як ҳафташам хеле очиратш омад, рафтан экзамен супорӣ забони русира дуромадан. хай экзаменда гуфта уқа саволои қин наметия, ҳамин куҷода зиндагӣ мекунӣ, Москва чида омадӣ, ҳам хеле оиладорӣ чи, ҳам хеле саволои вайда осон, саволои қин наметиян гуфта. экзамена супоридан шавҳарамо гуфтан ки равем бо 1-2 ҳафта ждат кунен ответоша, агар шумо экзамена гузашта бошен баъд меоен дар вай паспорт гирида месупорем бигем. баъдан шавҳарам омадан бо Москва, ждат кадан 2 ҳафта, зангшон задан гуфтан ки биёен шумо гузаштен экзамена. шавҳарам хурсанд шудан, хай гузаштем гуфтан экзамена. рафтан баъд уҷада гуфтан
метристкаю ами паспорту ҳам ҳеҷ чизора копияоша гуфтам биёр ай оилашона ай хонагиашона бигем падару модару хоҳар дудар ҳаминора ҳама чиз документеги гуфтан ҳабаё ҳамаша шавҳарам ҷамъ кардану гирифтан рафтан паспорт гирида супоридан сурат гирифтан 5000 барои паспорт супоридан дар паспорт супоридану гуфтан ки баъди бай як 25 рӯз пас биёем паспортон тайёр мешавад бо омадан баъди 25 рӯз занг задан ки паспортон тайёр шуда биёем паспорта гирем ҳамин хел карда шавҳари ма гражданствора гирифт тамошобинони азиз ва фикрам ки ҳами забони русия нағз донӣ баъд шустри боши камтар ҳама корта худат ҳал карда метоним мисол бепосреднику близёти намети ягон каста ҳама хел дигим ба фикри ма бо намедонам шавҳари мада ҳамиқа мегӯем ки ҳами якта занак камтар маслиҳат дошт шиносмон буд куҷо бира будро чӣ кокун ҳамиқаш дигар ягон чи баъдан паспорта гирифтан шавҳарам сразу байни билечонам урусӣ кадан байни билечонам перевод кадан намедонам ким чӣ кор кадан карочи байни билетам урусӣ шид баъд дар хонаи ҳамон занаки шиносмон пастаяни прописка кадан намедонам 25000 да ба фикрам пропискаи пастаяни хонаи ҳамонода кадан барои мусру ҳамин чизош намедонам як солда як бор 1000 сум меспорам ҳами хеле карда гражданствора гирифтан шавҳарам баъдан мо омадем хона омадан шавҳарам гражданствора гирифта вай кадан як 2 ҳафта гаштану мара гуфтан биё мерем вай мекунем закс мекунем мо дар тоҷикистон закс надоштем тамошобинони азиз рафтем дар москва метро бабушкинский буд ҳамҷода заявление навистем гуфтам переводои паспорт печатош айма асобина шавҳарам дар кор набуд переводи чиҷа аймара гуфтам ма ҳами загранма гирифтам загран паспорт вай кадем переводош ҳама печатоша перевод паспорт чизе гуфтан кадем рафтем заявление навистем гуфтан як моҳ ждат кунед биёен коғази закстон тайёр меша мегирем баъд як моҳ баъдан ждат кадем як моҳ гузашт рафтем гирифтем коғази заксмонам тайёр шид гирифтему гуфтем аку камтар як моҳ 2 моҳ ай байн гузара баъд манам да гражданство вай канам супорам дар байн карантин шид тамошобинони азиз чӣ хеле медонем беҳад карантин вазбин омад москвада иминои москвада вазбини бачи шавҳарам бигем бекор шидан 3 моҳ дар хона ди квартира вай камтар чизе ки доштем бигем вай маблағе ки дар дастмон буд ҷамъ кардаги захира бигем ҳамаш растхочи 3 моҳи ҳавай карантин да пли квартира вай исусуни зиндагӣ дада бигем хай гуфти гапои зиндагӣ бо давом дора карантин тамом шуд худо ба шукр гузарондем ҳамаша ҳазорон бор шукр худованди бузурги меҳрубона ки бо рӯзои нағзда омадем ҳамаи бандоша худованд ноумед намекуна бигем ба рӯзи нағз ҳамамона расонда ку баъдан ина нав ак худованд розӣ шид ки мо қати духтарам бигем да гражданство супордем шавҳарам моро гирифта бурдан қати кӯдак заявление навистан гуфтан зану фарзандамда гражданство чи ба ёли заявление гирифтан гуфтан як моҳ ждат мекунем отвеч агар қабул кунан мо мегирем худованд аку ҳар рӯз зора дорем ки ноумед наку заявление моро қабул кунану моро гражданствора гирем ба ҳамин хеле хурсанд шудем гражданствое ки гирифтем ҳамаша бо давом шуд тамошобинони азиз шумода ҳамаша мегӯм ки намо гирифтем коромон баро гирифт ҷаи гузара дар инҷа ба охир мерасонем тамошобинони азиз аз ҳамагитон Tamam.